ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракату. дӯстони азиз, парвардигони нигаҳбони ҳар як қадами шумо боша. алҳамдулиллаҳ ки имрӯз рӯзи хирсандӣ буд. то ҳозирам иншоаллоҳ давом дорад, мақсад давом дорад. хирсандӣ дорам бачаҳои ёш. мақсад аз ин ки бародари мо акаи Хуршед бародари мо иншоаллоҳ ҳозир мефаҳмонад. камакак маълумот дидем. бародари мо устои кондитсионер, камера мечаспонику дар магазинҳо, мақсад дизипази биқапан, мақсад ҳамаи чизои сантехникиву ҳамаи чизоро аз дасташ меояд. алҳамдулиллоҳ ман рақамоша дар ҳамин рӯи экран мемонам. занг мезани акаи Хуршед. худат гап зан, ака чӣ коро мекунӣ? бародари ягон каза устои кондитсионер, устои камера видеонаблюдение удалёни доступ дар телефонаш худ дар Тоҷикистон худ дар дигар давлата тамошо кардан, хонаш ҳам магазинша фарқ надорад. любой намуди коро домофон установка мекунем. ҳамин корои слаботочник да заниматься дорем. ҳамин территория Москва, Московская область. дар территория Москва, Московская область заниматься дорем. ҳамин корои слаботочники ягон каза иншоаллоҳ ки хизмат дар кор боша, обращаться ки номромона мемонем. иншоаллоҳ занг зане дар хизматем. бо барои ҳамватанои худмо скидка ҳама чиз, оборудование ҳама чиз дорем. ҳаминҷа худмо наста иншоаллоҳ бо нархи арзон ҳисоб мекунем, мебарем установка мекунем, баъд иншоаллоҳ ки сумона мегирем. хуб дӯстони азиз, ҳамин канали мо якумаш ки канали хайре, алҳамдулиллоҳ хайр ба ҳар намуд меша. иншааллоҳ мо духтуроро инҷа реклама кардем, маълиморо реклама кардем. яъне ки реклама чихе кӯмаки дутарафа мешавад. яъне ки ҳам кӯмак ба дастгирӣ ба бародаре ки мақсад мастер аёдаи ҳамин дарс додан ё ки ҳамин кол операция анҷом меояд, ё ки мисли бародар сантехники ҳамин корро мекунад ва одамое ки ниёзманданд баъд як сафайрод мекунанд, қиматшон мегиранд. алҳамдулиллоҳ бародарои худмо ҳозираша хай ин шукри парвардигор ки уже фаҳмидан ки ҳаёт чӣ аст. аз стройка ва ҳамиё алҳамдулиллоҳ буромадаи содиян ҳар кадомаш ба ҳамун спеси худаш дар ҳамин Москва ва Московская област ҳамҷо кор кардаст. хулоса аз ин ки бародари мо акаи Хуршед дар ҳамин шаҳри Москва алҳамдулиллоҳ корои ин ҳамин хайр кардааст. мо алҳамдулиллоҳ ина касеро ки мо будуне ки мо кадмеро ки мемонем, будуне ки мо гаранти метем ба ибора ки бародари мо аст. хона як кас мера як гап хабар меша, мегӯяд бародар ту худат рекламаш карда будӣ, имрӯз ҷавоб дидаӣ. ба ҳамн хотир алҳамдулиллоҳ бародарои мақсад боварӣ ҳастанд ки дар хонаҳои худмо алҳамдулиллоҳ мақсад офисҳомо кондитсионер мудан, камераҳои худмо начаспондан алҳамдулиллоҳ. имрӯз мисли бародар дар бар мо хизмат кардастанд. иншоаллоҳ мо ҳам ҳаракат мекунем ба хотири Аллоҳ чӣ қадар метавонем хизмат кунем. ба ҳамн хотир рақамҳое ки дар экран мебинем акаи Хуршед барои сантехники, хулоса ҳамин чизе ки ҳамин пластмасу часпондану хунаву мақсад магазину ҳамин чиз чора дар корт мешавад. иншоаллоҳ ҳамин рақамҳо занг бизанед акаи Хуршед дар Москва иншоаллоҳ ё ки ҳамин офис мо ёфташ метавонӣ биёи қатиш ҳамсуҳба шед дар говор то кунӣ ва иншоаллоҳ бигирӣ мақсад корои хоҷагиёто бud кунӣ. боқӣ дар амони худо дар ҳақ мудоъагӯ боше иншоаллоҳ.